Салом алейкум бародаро, апа ва хоҳарам, канали ма дабирен 26 та телефони зӯ гирифтагим бародаро. Бадирен лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем шумо давия бародаро. Номераи мо 907 89 18 бародарои ғариб любой кас мақсад бихарен 28 шаҳр нави вилояти Қатон айшоти мо любой ҷо бесплатно бардаро. Кадои мақсад симкарта мехарам, ҷа номеро аст абдурен 905 4 10 занг бизанед, любой модел симкарта ҷа шогирдо аст мақсад миёва метавонад барнутон мекуна бардаро. биен зараи навши айшоти мо падаркаи сатсима зараи мегири сатсима мегири симкарта бихар падаркаи бардаро. Неки будурен бардаро лайкҳоро бизанед, телефонои зур гирифтагим бардаро. Шумо телефонотона биёрем, болош сумтен алиш мекунем этон бардаро. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон, бозори Фаровон, дукони 121 бардаро. Аётон набурад дукони 121 ба телефонзори кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сабҳон. Шумо дар YouTube телефон тиҷа дар YouTube дан бардаро канал дорам. Дар панои худо бошед. Лайкҳоро бизанед, белайк нарем бачаҳо.